Не, нормально. Сейчас присоединяться начнем. салому алейкум, духтарони азиз. рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Включи свет, Настя. духтаро, имрӯз эфир оиди ҳамин кор, оиди регистратсия кардан, оиди номнавис кардан, ана ҳамин мавзӯъ мешавад. онҳое ки нав пайваст шудан, хуш омадед. баъдан духтаро, имрӯз мехостам ҳамроҳи шумо бо харидҳои ман падилитса кунам. имрӯз пастелни бельё заказ кардаги будам. 3 рӯз пеш заказ кардаги будам. як қисмаш омад, қисми дигараш ҳафтаи оянда мебиёд. баъд насиб ва ёшам барои шумо абзор мекунам. ҳозир пастелни бельёҳои арзон заказ кардам, шумо нишон медиҳам, баъдан суҳбатамои давом медиҳем. Настюша, давай таскивай. духтаро, аввал ман шумова абзор мекунам, баъдан саволотонро ҷавоб медиҳам. Так, все. Настя, давай теперь открывай. Ана, духтаро, ин цветоша бинед, расцветкаҳош беҳад яркий, аҷоибот. баъд дар охир силкаша мемонам, духтаро. лозим бошад, силкаша мемонам. Так, Садаф Шомуродова, ассалому алейкум. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Так. Открывай, Настюша. Наверное, телефон я в руки возьму. Настя, давай, наверное, диван откроем, и на диван ты постелишь. Оставь. Открой диван. Одну сторону. Давай вот эту середку откроем. духтаро, якбора ҳозир медозем, мебинед. Открой. Так. Исцели сначала просто. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Салом ба ҳамагӣ, Самира навиштан. Абдулло. Салом Рудобахон. Ойша, аз номи Ойша. Ино аз фирмаи чӣ? ин, духтаро, аз фирмаи Василина. Василина михел фирма ҳаст. Ничего страшного, давай открывай. Василина фирмае ки пастелни бельё истеҳсол мекунад ва михел полотенца, сару либосҳои пахтагӣ. ассалому алейкум, духтари зебои ман, Рудобаҷон. Ва алейкум салом, модарҷони меҳрубон. Стили, Настюш. ана ин простинаш, духтаро, пахтаи 100%. нархаша гап занам, духтаро, шок мешавед. 1000 рубл, духтарои азиз, 1000 рубл. аксияҳои беҳад калон рафтааст. Молодец. ина бинед, ин пододеяльникаш пахтаи 100%, ҳамин хел плотный, ҳамин хел качественный. баъдан, а где пакет от этого, упаковка, Настя? Давай. ҳозир ман упаковкаша нишон медиҳам, духтаро. ин аз ҳамин фирмаи Ноч Нежна. Инаш аз Василина. ҳозир Василина ё Василиса буд?
Василина. Инаш духтаро. Ивановский, хулоса Ивановский духтаро. Она Ивановский. Ин ночь нежна, комплект постельного белья, полуторка. Она духтарои азиз. Бенед чӣ хел аҷоиб буд. ба касе лозим бошад артикулоша мемонанд духтаро. Худатон аввал биризба постельное белье набирад кунед, мебурад худаш. Бачаҳо ва ҳамаш ба якта заказ кардам. Ҳафтаи оянда боз дигар заказомам мебиёд. Так. Пештар 1800, 2200 ҳамин хел буд. Ҳамин ҳафта арзон шудааст беҳад. Всё. Маликуш можно вставать. Ана духтаро. Так. Ссылкаша монед апаҷон. Ҳатман мемонам хоҳари азиз. Ина дидеда полуторка. Двушкашам ҳаст, еврошам ҳаст духтаро. Евро 2 метр мешавад, 2 ба 2 мешавад. Двухспальни 2 метр мешавад, а евро бошад духтаро 220 мешаваду пододеяльникаш дутоги мешавад. Евро аз двушка ҳамин фарқият дорад. Ин бошад полуторка. Ман барои ҳар якташ алоҳида, барои ҳар як фарзандам алоҳида полуторка заказ кардам. Кроватёшо майда ба ҳамин хотир ана ҳамин мова беҳад нағз мебиёд. Баъдан простинои резиновый заказ кардам духтаро. Резиновый ХБ. Аз ҳамин якта фирма ман постоянно харидорӣ мекунам. Всё, Маликуш, вставай. Давай, Настюш, вторую открой. Беҳад расцветкаҳош яркие духтаро. Ман ба маъқул шуд. Маша, мам мекушам. Машу зови, Настя, пусть она тебе помогает. Духтарако. И наша расцветкаш аҷоиб буд. А еще одна была у нас. Сзади. Сзади. Лицо давай я тебе вытру. Ҳамин маликаи саҳарӣ мӯҳуша прическа мекунем духтаро. Уже ними рӯзба ҳамин хел мӯҳуш. Кушодагӣ ва ёш косичкаҳош. Мама. Духтаро нависед ки расцветкаш чӣ хел маъқул шумо ба ё маъқул не. Мама, эти цветы засили вот. Отлично. Давай, Настюшка. Тут просто простынь постели и пододеяльник то же самое же. Не будем стелить, просто покажем и все, да. Налочка то же самое, правильно? И нам духтаро аҷоибот сифаташ. Ина бинед. Рости гап ман як маротиба заказ кардаги будам, на заказ дозондагӣ будам, беҳад қимат ғалтид. Барои ҳамин лучше аз ҳамин тайёраш мегирӣ, арзон меғалтад. Давай. Вақте ки фарзанд... Стили, я покажу. Красиво или некрасиво, пусть скажут. Стили полностью, ага. Духтаро эфир кати группаотон ба поделиться кунед, то ки бисёртар одамо пайваст шаванд, просмотр зиёдтар гирад. Ана духтаро барои писарбачаҳо ба фикрам ки беҳад олиҷаноба, духтарои азиз. Ана михел пододеяльник ҳам дорад, простынь ҳам дорад. Як хел наволочка, пододеяльник, ҳамаш як хел. Дутто наволочка дорад. Ну-ка, выверни наволочки, Настя. Дутто наволочка дорад духтаро, якта пододеяльник, якта простынь дорад. Прическаи Настя бене духтарои азиз. Майда бофи тоҷикӣ. Ана. Диде, духтаро, что-то почему-то очень помятое, да, хоть в упаковке. Ана, Михаил, духтаро, теперь дальше, давай следующий откроем. Баъдан духтаро болиш заказ кардам, болиштои болишт ёки болин мегӯянд, подушка хулоса. Дуттоаш 430 рубли духтаро. Беҳад сифати хуб дорад, отзифҳои нағз дорад. Ваям пагоҳ ё пагоҳи дига мебиёд, барои шумо ваям навор мекунам. Так, муборак шавад, мошолло насиб кунад ҳамаякатон ба навиштиян. Ҳазор раҳмат. Хушрӯ апаҷон, моли хушсифат беҳтарин. Настя беҳтарин духтар, Низора Шарипова навиштанд. Да, складывай, дочь. Раҳмат, раҳмат, хоҳари азиз Нигорахон.
анаи следующиш барои духтаро бошад. Духтаро вай заказ кардам. Духтаронаша хулоса. Это полностью постелить, там разные же эти, чтобы заметно было. Научки одинаковые просто. Научки одинаковые? Наизнанку. Наизнанку почему-то. Да, Маликуш, вставай, дочь. Убери давай. Сейчас, мам. Ну ладно, что страшного. Отойди, Малика. Бурясчи, Малика. Сейчас, мам. Салом алейкум, Бахама. Ва алейкум салом, Косим Аминов навиштам. У Настеньки прическа отличная, да, очень ей идет. Все, Маликуш, отойди быстрее. Ассалому алейкум, апай Рудоба, да, хонда натонистам. Так, айни ҳол 126 нафар хуш омадед онҳое ки нав пайваст шуданд. духтаро лайка фаромӯш накунед, дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман дастгирӣ кунед духтарои азиз. Баъдан духтаро як чиза шумоя предупреждат мекардаги будам. Айни ҳол беҳад оиди хемохем продуксияҳои палёни зиёдшудагӣ, яъне паделка, ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар ҳудуди Россия беҳад зиёд шудагӣ. Эҳтиёт бошед, ғайри ҳамин ширкатҳои официалӣ дар дигар ҷойҳо харидорӣ накунед. Духтаро, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам. Настя, вот это тоже раскрой. Ана, духтаро, беҳад яркий аҷоибот. И налочку открой. Кабладка. Хулоса 4 комплектам ҳамин рӯз омадааст. Дигарош ҳамин ҳафта то охири ҳафта мебиёд ва ҳатман барои шумо 10 тои дигар заказ кардам, навор мекунам. Добрый вечер навиштанд Шералиева. Добрый. Ана Михаил, духтаро, барои писарбачаҳо беҳад сифати хуб, полуторка, ссилкаша мемонам, лозим бошад, заказ кунед, духтарои азиз. У Настёны суперские косички. Да, ей очень идет, кстати, мелкие косички. Ана Михаил, духтаро, акнун биёед оиди ширкати Атоми, ширкати бонуфуз суҳбат кунем, духтарои азиз. ҳозир ман обу ҳавомои шумо нишон медиҳам. Ина, духтаро, ҳавое бинед боронӣ. ҳавои имрӯзаи мо беҳад боронӣ. Или числоя иваз накардем даже. Настя, дату поменяй, пожалуйста, здесь. Ана Михаил, духтаро, так, ассалому алейкум, буваҷони хушрӯи ман. Ва алейкум салом, Заринаҷони азиз. Қосим Аминов, апа пастелҳоро дар куҷо заказ кардед? Аз Валберис, духтаро, аз Валберис заказ кардам. Беҳад пастелҳои бо сифат, 100% пахта, ки барои кӯдак беҳад бароҳат мешавад. ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. Валберис, ана Михаил, ҳозир духтаро, ман аллакай продуктаам аз Валберис заказ мекунам. ҳозиро биринҷ беҳад арзон, биринҷи лазер, девзира, ҳамино арзон. Масалан, бозор ба 400 рубл бошад як килои биринҷи лазер. Аз Валберис ман 250 рубли заказ мекунам. Ина, духтаро, ана ҳамин гуна пастелҳо беҳад нархҳои дастраскати заказ кардам. Барои писарбачаҳо, барои падаркаям беҳтарин. Ина бинед. Бо тем боли ман вб кошелек дорам, арзонак. Ана Михаил, духтарои азиз, акнун оиди ширкати Атоми, ман чӣ хеле ки гуфтам, ҳозир беҳад
хемохемҳои поделка зиёд шудагӣ эҳтиёт бошед духтарои азиз. ғайри официални сайтҳо аз дигар ҷоҳо заказ накунед. Баъд духтаро аз дигар сайтҳо заказ мекунанд, аз магазинҳои онлайниҳои ғайри атомӣ. баъд аз ман мепурсанд ки апай рудоба мо заказ кардем, мова таъсир накард, мова ёрдам накард. духтаро ман шумо ба ин чизоя масалан тавсия додагӣ нестам, ман ҷавоб додан наметавонам. барои ҳамин вақте ки аз мо мегиред, мо ба пуррагӣ шумоя то ҳамин биологически активни добавка то ба дастатон гирифтана то як ҳафта қати шумо ман дар тамос мешавам, мепурсам чӣ гуна гузашт, якум приёми препарататон, дуюм рӯзаш чӣ хел гузашт, ҳамаша мепурсам. вақте ки аз дигар ҷо мепурсед духтаро, аз дигар ҷо мехаридорӣ мекунед, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ман ба занг зада напурсед ки чӣ гуна бояд мо истеъмол кунем. Бехафагӣ, барои он ки ман ҷавоб додан наметавонам чизи як каси дигар ба. Так, Москвада ҳаво офтоб. Инҷаям офтоб буду, лекин ҳамин баъди обед боронӣ шуд. Апаҷон чӣ ба ҷавоб надоден? Мариям навиштанд. Чӣ ба ҷавоб тия Мариямҷон? Ман надидам чӣ навистед. Без имя. Ай бозор 350 рубл гирифтам. ҳамин хел духтаро аз ҳамин Wildberries ҳамин чизҳои продуктаам уже харидорӣ мекунам. ман макаронам аз Wildberries заказ кардам рӯзҳои охир. ҳам гречневый, ҳам шпинат кати вермишел заказ кардам, томатный вермишел заказ кардам 50 рублей. Так. Рудобаҷон, я была в отпуске, пропустила все. Внучок родился, нет еще. Внучок родится осенью. Конец сентября, начало октября. Дай бог, ждем. Салом алейкум. Ответ надоден апаҷон, Мариямҷон навиштанд. Валейкум салом Мариямҷони азиз. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Саломат бошед, сарбаланд бошед, муваффақ бошед. Так, ассалом, илтимос артикули биринҷа тед. Майли духтаро мемонам, дар охири эфирам мемонам. Ҳатман артиклоша мемонам. Так, дальше. Баъдан духтаро оиди бори дигар такрор мекунам ки номнавис шудан шаҳрвандони Тоҷикистон ба ширкати атомӣ. Духтаро, шаҳрвандони Тоҷикистон бо паспорти пластикӣ номнавис мешаванд ё ки вид на жительство онҳое ки доранд бо вид на жительство номнавис мешаванд. онҳое ки паспорти русӣ доранд, агар шумо кор карда ба маош баромаданӣ бошед, ҳам паспортатона равон мекунед ва ҳам рақамҳои инаненатона. духтаро апаҷон, ин рӯз марам писанд накардед. Амина навиштанд. Ҳозир аз як вай мехонам духтаро. Амина. Салом алейкум Аминаҷон. Раҳмат. Так, амал пӯшад. Мариям, раҳмат. орзуотон ҷомаи амал пӯшад. Саломат бошед. Аҳмадҷон, духтаро группа дароен чақчақ кати духтаро. Так, Амина, ман шуморо дӯст медорам. Ман ҳам инчунин хоҳари азиз. ҳазор раҳмат. ман вид кати регистратсия кардам. имрӯз борома гирифтам. беҳад кушон и туш фасон. маҳсулоташ беҳад нағз духтаро, беҳад маҳсулотҳои босифат дорад. дар ҳақиқат вақте ки як кас ба пешкаш мекунед, шарм намекунед ки аз качестви ҳамин маҳсулот шарм намекунед. ман ҳамин рӯз группаи духтарово гуфтагӣ будам. як занак ҳамин шаҳри мо ва рус занак зиндагӣ мекунад. аз ман як дона креми биби заказ кардагӣ буд. маъқул шудааст, беҳад писандаш омадааст. ҳамин рӯз худаш группа кушода 7 нафара группава илова добавит кардааст, яъне пайваст кардааст 7 нафара. манам пайваст кардааст. ҳамунҷо гуфт ки ҳамаи новинкаҳои атомия, ҳамаи маҳсулотҳои босифаташа ҳаминҷава равон кун, харидоро ҳастанд. аллакай ман ба 7 харидор овардааст, бинед. Так, Чориева Шоира Салоҳиддинова, регистратсия мекунедми? Бале, регистратсия мекунем хоҳарҷон. нависед дар охири ҳамин эфир, дар якум комментария рақамҳои телефонима закреплено мекунам. нависед хоҳари азиз, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Так, София, бале, навиштанд. ҳамин хел духтарои азиз.
кор дар ширкати атомӣ беҳад осон аст духтаро. Харидои ҳармоҳа надорад. дар 6 моҳ як маротиба кабинетатонро фаъол мекунед. Тамоман ҳамин 2 маротиба маҳсулот заказ кардам. Тамом. Ҳамин кати уже звания баромадам. Шумо ҳам ҳаракат кунед духтаро, ҳатман мешавад. айни ҳол званияи ман мастери, духтарои азиз. вақте ки полмастер мешавед, аллакай премияҳои нағз мегиред духтаро. Дар як ҳафта, ҳар ҳафта премия мегиред, яъне 7 рӯз пас премия мегиред духтаро. ҳаракат кунед. имрӯз боз як духтараки командаи ман зарплаташона гирифтам. муборак шавад. номашона муаррифӣ намекунам, шавҳарашон иҷозат намедодиянд. барои ҳамин дар группа ҳамамон табрик кардем. беҳад духтари активне ҳастанд. ин духтараки манам аз дигар ширкат таваҷҷӯҳ ба ширкати атомӣ карданд. дар ҳамин ҷа муваффақ шуданд. беҳад хушҳол ҳастанд ки ба ширкати атомӣ номнавӣ шуда бо мо ҳамкорӣ мекунанд дар командаи ман. так, хемохем чанд сумай? Хемохем 8000 рубл, хоҳари азиз. хемохем аз чиҳо, барои чӣ фоида дорад? хемохем аз касали қанд, аз фишори хун, аз бефарзандӣ духтаро барои лечения истеъмол мекунанд. инфексияҳои организма ҳамаша несту нобуд мекунад, мебурорад, кистаҳоя рассасад мекунад духтаро, кистаҳоя нест мекунад. ба ҳамин хотир марҳамат харидорӣ кунед. сабр. хемохем 8000 русӣ. бале, 8000 русӣ. курси тоҷикӣ кати намедонам духтаро, 1200 сомон бошад ё 1000 сомон бошад, намедонам рости гап. так, Камардин Шарифов, раҳмат. ман ҳам ҳамон духтар. спирулина 1800. бале. так, ана михел духтарои азиз. акнун саволотона ҳозир мехонам. апа ин сабр маюм Зарина. беҳтарин Заринаҷон, хоҳари азиз. 981 сомон хемохем. значит курс ҳозир 981 сомон бошад. курс пасшудагӣ. ба ҳамин хотир раҳмат барои посух. табрик кунин. спирулина барои асабӣ фоида дорад. салом алейкум апаҷони гулам, пастелҳои беҳад хушрӯ гирифтед. ва алейкум салом хоҳари азиз. так, Тоҷикистон ба пеш худта нафурӯшӣ созай кадом рӯзе. акнун намедонам ҳамин одам мумкин мард ҳастанд. хайр, акнун навиштед, бехато нависед. илтимос худатона шарманда накунед дар эфир. нависед, бехато нависед, ки ман хондан тавонам чизи навистагитона, фикратона ҳамин хел иброз кунед, ки бехатогӣ бошад. на ин ки пури хато кати монанди баъзе блогерҳо менависанд якта сарлавҳава 6 хатогӣ. чӣ дар кор худатона тамоми рӯи дунё ва площадкаи ютуб ба шарманда мекунед? худаш бечора номи тоҷик ягон вай надорад. айни ҳол аз рӯи бесаводӣ баъзеҳо ҳамин хел ҳама ҷои халқи мо ҳама ҷова рӯсиё шудагӣ. салом Рудобахон, шумо дурустми? Соҷидахон Нағзмӣ. ва алейкум салом. худо ва шукр. Нағз Соҷида қати Рустам прогулка рафт. Рустам имрӯз аз смена омад. прогулка рафтан ино ду каса. так, салом алейкум. ман аз эфир қафо мондам. менавиштанд фея. не нав сар кардем эфира. тоҷик 100%. Камариддин Шарифов. тоҷико 100%, лекин барои ҳамин баъзан одамое ки эфиро даромада ҳар хел гапҳо менависанд, ман барои ҳамоно ин гапи ман тааллуқ дорад. ассалому алейкум аз шаҳри Душанбе. духтаро, ва алейкум салом. онҳое ки нав пайваст шудан хуш омадед мегӯям. баъдан духтаро, дар командаи мо аз 18 сола то 80 сола кор мекунанд духтарои азиз. марҳамат ба командаи мо. анамин занҳои 80 солаям набираҳошон, духтарошон кӯмак мекунанд, бо мо ҳамкорӣ мекунанд духтаро. ба ҳамин хотир агар нияти кор кардан дошта бошед, марҳамат, синну сол фарқ надорад. аз 18 сола регистратсия мекунем. салом аз шаҳри Питер. ва алейкум салом.
Қамариддин Шарифов, шумо ҳамаша дар назар доштен. Ман ҳамаша дар назар надоштам. Ман гапҳои ман ба он шахсе тааллуқ дорад, ки ҳамин гапҳои навишт. Реклама барои Атомӣ мегиред? Апа, бале, мегирам. Апаҷон, силкаи пастела монет наёфтудам. Охир ба мемонам, духтаро. Салоҳиддинова навиштан. Апаҷон, шумо дар Фаберлик кор мекунед ё ки дар Атомӣ? Айни ҳол дар Атомӣ кор мекунам, хоҳарҷон. Фаберлика корашамам бас кардагӣ. Шумоваям совет наметиҳам. Марҳамат, мо кати омада Атомива кор кунед. Апаҷони ман, шумо яктаен. Духтаро ҳамаи шуморо ба командаи апаи Рудобаҷон даъват мекунам. Марҳамат, духтаро, ба командаи мо барои ҳамкорӣ бо мо. Апаҷони Рудобаҷон яктаен, беҳтаринен. Ман мисли шумо як спонсори беҳтарин дорам. Саломат бошед, Марьямҷони азиз. Салом навиштанд. Ва алайкум салом. Кор кардан мехоҳам, лекин одам ёфтан наметонам. Кор кардан агар хоҳиш дошта бошед, одам ёфтанам метавонед. Одам ёфтан душвор нест. Камариддин Шарифов, ман дар Фаберлик кор мекунам. 21 рӯз пас ойлики хуб мегирам. Хайр, ошатон шавад, кор кунед. Салом алейкум аз Исфара, Зулуллахон Валиева. Ва алейкум салом. Хуш омадед ба эфири мо. Кор кунед. Қосим Аминов навиштан. Ошатон шавад. Так. Апаҷон, шумо чанд сола? Ман 44 сола. Влог тез кунед, интизорем. Анапа навиштанд. Анапа. Ҳар рӯз влог мекунам, духтаро. Ҳар рӯз влог мекунам, ҳаракат мекунам, ки активне бошам. ба наздикӣ заказомам мебиёд. Заказомам барои шумо ва эфир мекунам. Дар эфирам маълумот метиҳам. Чӣ дуромадӣ дар зайчик? Салом алейкум, апаҷон. Ман Муҳаррама. Апаҷон, дуо кунед. Дар ҳаққи мо ман роддомда бача кардум. Беҳтарин наставник. Муборак шавад, Муҳаррамаҷон, хоҳари азиз. Илоҳим бачаҷонатон умри дароз бинад, сиҳатманд бошад, худатонам саломат бошед. Муборак шавад бори дигар. Аз номи кулли духтарони группаи Атомӣ, аз номи кулли занҳои тоҷик шуморо табрик мекунам, муборакбод мекунам. Меҳроб Акрамов, шумо Атомӣ чанд сум ойлик мегирен? Маркетинг плани Атомия ватсапи ман банависед, ман шуморо равон мекунам, мебинед. Ман шуморо дӯст медорам. Ман ҳам инчунин ҳаматона дӯст медорам, духтаро. Ҳаматона қадр мекунам, ҳурмат мекунам, ки бо ман ҳамкорӣ мекунед. Инҷа надроен. Салом, апаи хушсуханам, беҳтарин зан ҳастед. Ва алейкум салом. Саломат бошед. Атомӣ эр. хуш омадед, духтаро. Онҳое ки нав пайваст шудан, ҳаматон хуш омадед. духтарои азиз, оиди витаминҳои ширкати Атомӣ. Витаминҳо барои иммунитет, барои иштиҳои кӯдака овардан витамин дорем. Витамини женшени сурх. Худи женшен маззааш, духтаро, талх аст, тахир аст. ба ҳамин хотир женшене ки детский мо дорем дар ширкати Атомӣ беҳад маззаи нағз мекунад, маззаи банан дорад. Ба ҳамин хотир барои кӯдак истеъмол карданаш беҳад осон аст, монанди пюре, детский пюреҳо мешавад, ку агуша, ҳамин хел пюреҳо ба ҳамин монанд аст. Ба ҳамин хотир харидорӣ кунед. Боз витаминҳо барои антиоксидантни витаминҳо, витамин С дорем.
харидорӣ кунед духтаро, заказ кунед. Метавонед ба ватсапи ман нависед, ман оиди витаминҳо маълумот медиҳам, харидорӣ кунед. Витамини омега духтаро беҳтарин, омега беҳад фоидаовар аст барои майнаи сар, барои худи омега ин аз равғани моҳӣ сохташудагӣ. Марьям: ҳамин женшен мегӯянд барои занҳо нест. Бале ҳаст, барои занҳо ҳам ҳаст, барои мардҳо ҳам ҳаст. худи женшен се намуд мешавад духтаро. Женшени сурх, сафед ва сиёҳ. Сафедаш аслан барои мардҳо духтаро. раҳмат апаҷон, ба худо ранги хеши наздикам дӯст медорум. Ман аз шумо бисёр чӣ омӯхтам дар бораи тарбияи фарзанд. Саломат бошед муҳаррама, саломат бошед хоҳари азиз. қатъиями муҳаррама мо пештар кор мекардем, пештар 1-2 сол пеш. биёед занҳои муҳтарам, ба компанияи мо беҳтарин кор дар атомӣ пушаймон намешавед. салом алейкум апаи рудобаҷон, хемохем тоҷикистон чанд сум доставкаш? Доставка 1 кило бор духтаро 500 рубл. Ҳасанҷон, закрой дверь бача. Закрой, пожалуйста. 1 кило бор духтаро 500 рубл мешавад. Доставкаш хемохем 1000 рубл ба фикрам. Агар хато накунам, доставкаш 1000 рубл. ман мехоҳам дар командаи шумо кор кунам. лайф навиштагӣ. ба ватсапи ман нависед хоҳари азиз, ҳатман якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Так, апаҷон, дар бораи атомӣ маълумот медодед, тарзи кор кардан чӣ тавр ба ойлик буромадан. Дар ширкати атомӣ духтаро ду нафара регистратсия мекунед, тарафи ростатон ва тарафи чапатон. Ба ана ҳамон ду нафари дигара меоранд. 2 нафари поёнгӣ боз 2 нафари дигара меоранд. ана ҳамин гуна шумо команда месозед. дар ширкати атомӣ духтаро бо тариқи сохтани команда ба зарплата мебароед. яъне мо дар ширкати атомӣ ҳамин маҳсулотҳои ҳамин ширката мо муаррифӣ мекунем, яъне харидор меёбем, аз рӯи ана ҳамин мо зарплата мегирем. Так. баъдан дар ширкати атомӣ духтаро каталог нав намешавад, монанди дигар ширкатҳо ҳар 1 моҳ, ҳар 20 рӯз, ҳар 15 рӯз нав намешавад. ҳамин як каталог дорем, 176 намуд маҳсулот ҳаст. боз як каталоги дигар, каталоги кореягӣ дорем. аз ҳамон ҷо ҳам доставка мекунанд бисёри чизоя. ана ҳамин хел. апаҷон, женшен 3000-аш занҳо мехӯрад. женшене ки женшени сурх ҳаст барои кӯдакон. маззаи хеле ки гуфтам, банан мекунад. женшени сафед ҳаст барои мардҳо, хусусан мардҳо бисёр ҳамин чиза истеъмол мекунанд, ҳам барои мардҳо фоидаовар аст. онҳое ки аз бефарзандӣ азият мекашанд, маҳз ҳамин женшене агар истеъмол кунанд, беҳад фоидаи бисёр додагӣ, фоида додагӣ, результат додагӣ, одамо отзывҳошон мондагӣ ҳастанд. Многодетная мама. Ассалому алейкум, модарҷони ман. Ва алейкум салом. духтаро, баъди охири эфир ман ҳамин номерома закрепит мекунам. саволотон бошад марҳамат. Ҳасан Ҳусейн, Настя, закрой ту дверь. имрӯз фарзандо ҳамаш хонава, уже рӯзи душанбе 4 нафараша лагер ба гусел мекунанд. Ҳусейну Маша Лиза лагер мераванд. Так, апаҷон, ҳамон женшен занонаш фарбеҳ мекунад? бале духтаро, ҳамин женшен фарбеҳ мекунад мегӯянд. лекин асосан женшене барои ҳамин воспаление занона, барои организми зана восстановит кардан бисёр истеъмол мекунанд. апаи Рудоба, Парвина соза шавҳараш ҳаст? бале, шавҳараш ҳаст. Парвина беҳад нағз, зиндагиш хуб, фарзандош ҳамаш ҳаминҷа. Так. салом алейкум апаҷон сози. Ва алейкум салом. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед духтарони азиз. раҳмат барои дастгиритон. аз ҳаматон миннатдор ҳастам. хемохем мехӯред, фарбе мекунад. баъдан духтаро, хемохем, асоси хемохем ин женшен аст духтаро. баъд
женшен ва дигар добавочный чизоя ҳозир ман мебинам, шумо точный маълумот медиҳам, ки дар таркиби хемухем чист. Як намуд амин женшен дар таркибаш, баъдан боз ҳозир якчанд намуд ҳозир мебинем аз интернет, что в составе хемохем. Ана духтаро, составе хемохем. Порошок красной морской водоросли, пантотеновая, пиридоксина, гидрохлорид, тиамин. Так, какие витамины входят в состав хемохем? Над созданием препарата трудились множество ученых. Его разработка длилась 8 лет. Для создания препарата были использованы натуральные элементы, такие как корни пиона, яни реша и пион, бороздоплодника и дудника, медь, лимонная кислота, витамины основы группы В, С, Е, А. Все используемые растительные компоненты выращиваются в Корее. Диде, духтаро? Баъд онҳое ки аз дигар ширкатҳо харидорӣ мекунанд, ин чиз значит палёный, значит не настоящий. Танҳо дар Корея, дар давлати Корея ин чиз истеҳсол мешавад ва танҳо амин аз давлати Корея чизҳои натуралӣ харидорӣ карда метавонед, аз ширкати Атоми. хулоса дар таркиби хемохем духтаро 60 дона, ина 60 дона пакетик ҳаст, яъне курси якмоҳаи шумо дар як рӯз 2 тогӣ истеъмол мекунед вақти хӯрок истеъмол кардан ба. Ва беҳад зарур ки вақте ки шумо духтаро як пакетик хемохема дар дохили об медозед, ҳатман об бояд ҷӯшида хунукшудагӣ бошад, камтар оби ширгарм бошад. Вақти хӯрок истеъмол кардан ба барои чӣ? Барои он ки ҳамин хӯроки хӯрдагитон кати вақте ки ҳамин хӯрок хӯрдан ба агар истеъмол кунед, дилатон беҳазорам намешавад, камтар маззаи турушӣ мекунад ҳамин хемохем. Ман худам проба карда дидам, маззаи турушӣ мекунад. Барои ҳамин барои желудкатон бам ягон вай нашуда. Ҳамин хел. Так, ҳамаш саата па ҷони ман. Фақат кор гап занен. Мариямҷон навиштанд. Бале, Мариямҷон. Так. Духтаро, мана ҳаёти дигар одамо абсолютно не интересует. Тамоман барои ман шавқовар нест ҳаёти дигаро. Чӣ кор мекунанд? Илтимос, аз худашон пурсед. Дар бораи шавҳарашонам чӣ хеле ки ваъда додагӣ буданд, дар группаҳошон қати шавҳарашон эфир мекунанд. Марҳамат, дар омада саволи худашон батед, эфирашона пурсед ки кай қати шавҳарашон эфир мекунанд. Ман намедонам, ман кордор нестам. То чӣ андозае ки ман медонам, Парвина ҳамроҳи шавҳараш аст, духтарои азиз. Худо ба шукр. Як оилаи мустаҳкам ҳастанд. Хайр, ҳамаи мардҳо ҳам духтаро хатогӣ мекунад. Вақте ки занак сабук мешаваду занак ба назди худаш мардаки бегоная ҷалб мекунад, кадом мардак намеравад? Баъд мардакҳо ба худ мебиёяну аз пайи оилашон мешаванд, аз пайи зану кӯдаки худашон мешаванд. Ба ҳамин хотир акнун ина аз ман напурсед. Бори дигар мегӯем ки то чӣ андозае ки ман медонам, Парвина ҳамроҳи шавҳараш оилаи аз аввалам оилаи мустаҳкам буданд, лекин баъзе занҳои мардакҳои бероҳа мекардагӣ пайдо мешаваду бероҳа карданӣ мешавад, лекин наметавонад. Ана михел духтаро. Барои ман оиди фақат кор савол тед, духтаро. Оиди мавзӯи имрӯзаи мо танҳо оиди кор. ҳамин хел духтарои азиз. Бори дигар такрор мекунам, онҳое ки номнавис нестанд, марҳамат номнавис шавед. Мир вам, здрасте, навиштанд. Здравствуйте, добрый вечер. Салом апа, кошелек кати айвал берис харид карда мешавад? Бале, вақте ки ина бинед духтаро, ҳозир ҳамин валбериса ман шумо фаҳмонам. Кошелек кати аз Сбербанк шумо кошелек кати харидорӣ кунед, агар арзонтар меғалтад. Ина бинед 1146 рубл кошелек кати, 1207 рубл ҳамин хел через карта агар харидорӣ кунед.
через кошелек. Шумо Сбербанк онлайн медароед. Баъдан перевести деньги в другой банк менависед, номерои худатона мезанед, банкро шумо банк Валбериса интихоб мекунед, суммаи лозимия ҳамин чанд миқдор лозим бошад пардохт мекунед, баъд маҳсулотатонро заказ мекунед. Так, салому алейкум сози апаи Рудоба. Ва алейкум салом. Ҷудо вип навиштан. Апа дар ширкат Ирсак кор кунем, мегӯем шумо чӣ мегӯед дар ширкат? Духтаро ман намедонам. Ман ҳамин ширкати Ирсака намедонамам. Агар ширкатҳои русия тамоман интересоваться кардагӣ нестам, намедонам. Ҳамин ягона ширкати Атоми ман ба беҳад маъқул шуд. Ман бори дигар мегӯям ки агар ман барвақт медонистам ки ин ширкат ҳамин гуна имкониятҳои хуб дорад, ман 1 сол пеш меомадам инҷа. Ба ҳамин хотир ширкати Ирсак ба фикрам то чӣ андозае ки ман медонам, ин ширкати туркӣ ҳаст. Так, илтимос дигар ай оиди кор берун нашен. Так, салому алейкум. Духтарои азиз, агар дигар савол надошта бошед, эфира тамом кунем, ба охир расонем эфири имрӯзамоя. Ки ин фарзандои ман додувоя бардоштагӣ ҳастанд, давто сар шуд. Скажи им, чтоб не бегали, Настя. Ана Михаил, духтарои азиз, ана 42 дақиқа боз қати шумо суҳбат дорем. Эфирамона ба охир расонем то эфирҳои оянда. Духтаро, майлаш дар паноҳи Аллоҳ бошен. Саломат бошед духтарои азиз. ҳазор раҳмат ки даромада дастгирӣ кардед. Саломат бошед, сарбаланд бошед. Худо нигаҳбонатон то эфирҳои оянда.